президенти Украина Володимир Зеленский пешниҳод кард паради ҳарбӣ ки бо масрафи 300 миллион гривен муодили 12 миллион долларе ки мебояд дар ҷашни истиқлолияти Украина масраф шавад лағв гардад ва ин миқдор маблағ ба маоши кормандони вазорати дифоъи кишвараш илова гардад. Зеленский гуфт ки бо вуҷуди лағви масрафи маблағи ҳангуфт дар паради ҳарбӣ ҷашни истиқлолият таҷлил мешавад, вале ба гунаи дигар ва хоксорона баргузор хоҳад шуд. Зазвичай 24 серпня. Ба ҷои баргузории ҷашни пурмасраф рӯзи 24 август беҳтар аст мо бояд ҳамаи ҳамин 300 миллион гривен маблағи барои таҷлили рӯзи истиқлол ҷудошударо ба қаҳрамонони мо ва ҳарбиён намон диҳем. мо ба сарбозони қаторӣ, курсантҳо, сержантҳо, афсарон намон диҳем ва дар оянда ҳамин гуна ҳама сола инро ба роҳ монем. Бо вуҷуди лағви масрафи маблағи ҳангуфт барои паради ҳарбӣ ҳатман рӯзи истиқлолият таҷлил мешавад, вале ба гунаи дигар ва формати нав. Будемо святкувати День Незалежності, теж будемо, але буде новий формат. пешниҳоди президенти Украинаро аксари мардуми ин кишвар дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо истиснои иддаи кам истиқбол намуданд. бояд гуфт солҳои ахир дар Украина ба муносибати иди истиқлол дар маркази Киев гузари бо тантанаи ҳарбиён баргузор мешавад. ҳарчанд ба дараҷаи шукӯҳу шаҳомати рӯзи истиқлолияти Тоҷикистон таҷлил намешавад, вале таври президенти Украина мегӯяд 12 миллион доллар масраф доштааст. акнун тасаввур кардан мушкил аст ки барои таҷлили рӯзи истиқлолияти Тоҷикистон чанд миллион доллари бебаркаш сарф хоҳад шуд. дар Тоҷикистон бар замми ин ки рӯзи истиқлолият дар маросими расмии гашт ё паради ҳарбӣ дар пойтахт аз 16 то 20 ҳазор ҷузъу томҳои мухталиф бо шумули бонувони низомӣ иштирок мекунанд, ҳамасола дар ташкили ин ҷашн то 50 ҳазор нафар донишҷӯён ва мактабхонҳо низ сафарбар мешаванд. таври мақомдорон ба расонаҳо гуфта буданд барои ширкат дар барномаҳои ҷашни истиқлолият имтиёзҳои пулӣ ҳам дода мешавад. барои маросими тамрин ё ба истилоҳ маршировка донишҷӯён дар мавсими таътил бо таври иҷборӣ ҷалб мешаванд. президенти Украина Володимир Зеленский пешниҳод кард ки паради ҳарбие ки 300 миллион гривен муодили 12 миллион доллари ки мебояд дар ҷашни истиқлолияти кишвараш Украина сарф шавад лағв гардад ва ин маблағ ба маоши кормандони вазорати дифоъи кишвараш илова гардад. Зеленский гуфт бо вуҷуди лағви масрафи маблағи ҳангуфт ба паради ҳарбӣ ҷашни истиқлолият таҷлил хоҳад шуд, вале ба гунаи дигар хоксорона баргузор хоҳад шуд. ба ҷои маршировкаҳои иҷбории донишҷӯён, парадҳои ҳарбии аскарону афсарон хуб мешуд ҳамин таҷрибаро дар Тоҷикистон низ амалӣ мекарданд. ба ҷои маблағҳои ҳангуфте ки дар ҷашни истиқлолият сарф мешавад барои эҷоди кор ва сохтмони корхонаҳо истифода шавад. агар шароити иқтисодии Украинаро бо Тоҷикистон қиёс кунем, Тоҷикистон аз ҷиҳати иқтисодӣ чандин баробар аз Украина бечоратар аст. дар Украина аз 20 корхонае ки ба корхонаҳои калонтарини ин кишвар шомил мешаванд, корхонаи консерн Строл дар ҷои 20 меистад ва 4500 нафар коргар дорад. ин корхона наздик ба 2% маҳсулоти нуриҳои азотӣ ниёзи оламро истеҳсол мекунад ва ба зиёда аз 60 кишвари ҷаҳон маҳсулоташ содир карда мешаванд. дар 20-гонаи калонтарин корхонаҳои Украина, корхонаи Арселор Металл 30,000 коргар дорад ва яке аз бузургтарин корхонаи металлургӣ дар ҷаҳон мебошад. корхонаи машҳури истеҳсоли ҳавопаймои Антонов дар ҷои 5 меистад ва 13,000 коргар дорад. ҳолон ки дар калонтарин корхонаи Тоҷикистон Талко ҳудуди 6,000 нафар коргар кор мекунанд ва рӯз аз рӯз ихтисоршавиҳои коргарон ба қайд гирифта мешавад. бо ин қадар тавонмандӣ Украина кӯшиш мекунад масрафи беҳударо аз байн барад. аммо ҳамоно Тоҷикистон ба ҷои офаридани ҷойи кор ва бунёди корхона на фақат барои рӯзи истиқлолият, балки барои ҷашнҳои кадуву харбуза, асалу чакану ва ҳоказо миллионҳо сомонӣ масрафи беҳуда дорад.